дар рӯзҳои охир дар сомонаҳои иҷтимоӣ дар бораи якчанд ҷиноятҳои қаллобӣ намояндаи муҳоҷири тоҷик дар Федератсияи Россия Иззат Амон шунидем ва инчунин тамошо кардем. Ман ҳамчун як зани тоҷик ки фарзандонам дар муҳоҷират мебошанд, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки ин хислатҳои ӯ ғайриинсонӣ буда нисбат ба ватану миллат ва бародарони тоҷик худ ин хиёнат мебошад. Шахсе ки ба ҳамзабонон ба бародарони худ хиёнат мекунад, ӯ хоини миллат аст. Ӯро хоини миллат гуфтан хато нест. Ин рафторҳои ӯ қобили қабул набуда нисбати бародарони муҳоҷирӣ ки бо азобу машаққатҳои зиёд ва ранҷҳои зиёде дар шаҳрҳои ғарибӣ кор ва фаъолият мекунанд, заҳмат мекашанд, ҷабр аст. Иззат Амон бо ин рафторҳои ғайриинсонии худ шарафу номуси тоҷикро паст намуда, обрӯю эътибор ва шаъну шарафи тамоми халқи тоҷики тоҷикистониёнро паст мекунад.